акаҷон хай дига ҳама нағз фарзанду хонаву дар ҳама хуба акаҷон. халақ ҳазор саломат раҳмат. бошӣ, хаярду. хуш омадед. ина илоҳи омин пай ҳами қадами шумо дар ҳами хона доим туи хона шавад. Омин. Аллоҳу акбар, саломат бошӣ. халақ раҳмат. акаҷон рости гап маълуме ки мо ба кадом хотир омадем дари хонаи худат. иншоалло умед дорем ки ноумед намерем ай дари хонаи худат акаҷон. иншоалло насиб. хай ака ҷура ҳами хелаи зиндагии ҳаётай ҷура хонада ки фарзанди калон дошта бошӣ айдаҳай дарад як кас медрояд. Рост мегӯӣ. як кас медрояд аҳволу пурсид мекунад як хеш таворӣ мекунад як ҳам хелай да. бале ака мо ҳам ҳами хуш омадед. бачамона рости гап гуфтем обод кунем ҳами духтарчаи хитон хати агар бо бисёр хуб мешавад ки ноумед мо накунӣ ака. хай насиб хайр. хай ки бо бисёр як замонаи хуб шудаги акаҷон ки ака духтар бачара бина хуб мешавад, бача духтара бина хуб мешавад, бо пага дар оянда бо нашавад ки ман надидам, бо ман вай накардам, бисёр хуб мешавад агар ҳам духтарчатуна файрод мекард. хай дигаша медидам. Майдиш. ҳами бачатона зан. бале майдиш. Манижа боно. Иҷа беда ханум. Беҷа биё. Биё. Ассалом. ва алайкум ассалом. Бишин иҷада. Ина ака ина фарзанди мо ана Манижа боно. Ина хай нака бибинан як дигарша масалан хуб мешавад. бо бисёр хуб мешавад ака. хай. Нем хеле. Нигоҳ кун бачам. Нигоҳ кун бачам ки пага бо ана нагӯи ки отам асар нишонмо надоду ана ай пешмо нагзашт. хай ки зиндагии бачам нигоҳ кун хай. ана рости гап ана ду сақоли дига ҳам дина саҳар омада буд. ана ҳам хеле нигоҳ кун бачам. ана маъқул чи? хай ака ида хай ака бояд намепурсидӣ меган ку духта беноз намеша ош бепиёз. ҳай акаҷон мо ака ина иншоалло ки гуфтаниам ки бачаам хуҷа ном дорам. худоро шукр як 3-4 ҷода хона дорам. ба ҳар як бачаҳома хона гирифтагием. 3 хонагӣ, 3 дархонагӣ. яъне ки мошиншонам гирифтам, магазиншонам гирифтам ки хичон оянда кор кунанд соҳиби як чӣ шавам. яъне ки хизмати падарира адо кардена. рост ака хай бо ҳам як чӣ дигаш мондагие ки ободшон кунем ака бо як қарзи дигамон бо аз сарму сабук мешавад. беҳтарин. ана рости гап и духтари ман кам ана изокашай хай ки изокаш рафт ака духтар маъну ҳам хелаю. ана хай бо мепурсем шай пеш мегзадем ку чӣ мега намега. ана бо хай мешавад. хай насиб бошад бо мебинем агар накаш. майдиш худо нигаҳбон. я пиёла чой охи мешавад ки мо рости гап гуфтем ҳами як будуроемон ба беадад шагр ки айдаҳай дармон миян медрояд бовар ки Манижа Манижа лабалаба отаҷон. биё ку бачам ку я чира пурсам таис биши ку чӣ хел бачам ҳама наз ҳама соз хайра бачам айдина тои рӯза 3 та хозгор 3 та осақол омад хонамон ҳазор марта шукрона мекунем ки айдаҳай дари ҳар касам лоиқ намегардонад. и хонаи ҳар касам намеояд ҳар кас. ҳар сеякшам одами хуб яками сайрам доштае. ана дукони гӯштфурӯшӣ дорам. одами ганда нест, одами хуб. и дуюмиш али мошин бизнес. хай сеюмша ина диди бачам ки хуҷанам дорам. ҳар сес бой бача бдай. ку мара духтарҷон бугӯ ки Саида мегирӣ ё Алира мегирӣ ё хуҷара. кадомша интихоб мекунӣ? ота намешавад ки ҳами Саид Али хуҷара бигирам. Зана биёрам касуна нахоб барои як касуни хазият кинё ки боҷа мара дер ши. ина мардаҷон овардим ҷан накунед барои як касум. Немитаҳад қад як гап шина гуфта итара хафа мешавад. иша мардаҷон ба филм барвақт меяна? ай куҷо барвақт меом. иша мумкин тамоман наёям. бо чӣ ба? казарма рафтесам. бо казарма? мана дер шидисай. ана хонаву дарахшун нигоҳ кун. хоб анор бахдор. майли хутон айтсиён кунем. хоб майш. иша мумкин омада накунам. хоб майш хоб наср бозар медем. хоб ин мардак аниқ чӣ балое дора? ҳар рӯз казарма кумая бубурам бупоим и гуҷу рафтестай.
ها این مردا که ما گفت کازارما میرم این کازارماش خیلی بده کو Mayem zanak, mayem şut. Darawi ki? شوی ما کازارما ده O mayem okuyor kazanmamın tamam şid olmadı. کازارماتون تمام شی؟ O tamam şid kazanmam. Darawi ki? مردا که کازارمای شما که تمام شده باشه کازارمای ما نو سر شید Adıkta bum burumta, نرا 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 adıkta bum burumta, نرا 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 edıktarak yağbor isto. تازیگم دارم تا بساگم پردار بی گفتراتی دارم آوازو به شیرین میگیره بی رفتم بسازیم برفتیم دختر نرا نرا Anare nare na, edıktar yağbor isto. نرا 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 Edıktar turo dus dore. نرا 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 Ohohohohoho. نرا نرا رفتیم دخترک شروع یه لحظه ایستو یه لحظه به زور کردن چی میگن؟ دخترک شروع کتیما شیناس نمیشی Ne? Yok katime şinozu şu. تو دیونه چی تی؟ Çuba. O ten نمیبینه همین رو من دیویژنی کردم ایدمش دم بدم که با که گشتم که با اینی مرا میگیری تو عقل نداری Omu barodarayım ku. Büyüdün çocuğum. Demiş ama bu garnı tüvü gişe. عقل دیدی دخترک شروع به سواد به مدنیت به فرهنگ Hı. مر تو بگردی من بگیرم به عقل همین که میگفتن آدما من میگردم تو بگی یک گوش میگی چی دارم گوش کن دخترک شروع میدونی چی همین گنده مخوریده مردک بونه مده گپا کم کنن کیش مود نامتون چه ای کجاش مو نومی ما باران Nomi ma barf. توبه هم خیلی نام همه شده دختر خوشرو هسته یا هسته بازی یا. تو تایدیگه جوره دارم دره بالا هن یک از جولا نام داره دیگه شمال Şamol nom doro. شمال بک میگنشه بیشو بچه کوی نازه اوزی میویم اولی بگو دا افت های طبیعی زدن